сандуқсозӣ яке аз ҳунарҳои қадимтарини халқи тоҷик ба ҳисоб рафта таърихи ҳазорсола дорад. аз даврони қадим бобоёни мо низ ба дуридгарӣ яъне сандуқсозӣ машғул буданд ки то замони мо омада расидааст. сандуқсозӣ яке аз усулҳои бадеии чӯбу тахта ба ҳисоб меравад. дар даврони қадим сохтани сандуқ қолоби махсус дошт ва нақшу нигори он низ дигаргуна буд. сандуқро асосан аз дарахти чормағз барои навхонадорон омода менамоянд. ин анъана дар байни тоҷикон то ҳол маъруфият дорад. ҳар оила сандуқро рамзи хушбахтӣ меҳисобад ва онро барои оиладорон новобаста аз кадом усули мебелӣ буданаш харидорӣ менамояд. имрӯзҳо бошад асосан сохтани сандуқ аз ҳар гуна мебел ва ороишоти гуногун ба ҳукми анъана ворид гарда истодааст. кори дастии худмонай ба сифати хубай арзонай бозоре ки маҳсулот мефурӯшанд дигар давлатҳои хориҷиҳо мебиёранд, ҳамин маҳсулотҳои мо иншааллоҳ ҷӯшона мегирад. бинобар гуфти ҳунарманд, сандуқе ки дар тоҷикистон сохта мешавад аз маҳсулотҳои давлатҳои хориҷа ягон камбудие надорад. баръакс нисбати сандуқҳои онҳо беҳтар ба назар мерасад ки бисёртар онҳоро ҷавонони имрӯза бо усулҳои кандакорову нақшпардозӣ месозанд. мо метавонем гӯем ки маҳсулоти мо ай маҳсулоти хориҷа ягон камӣ надорад. ҳатто бо баъзе ваёш ҳастае ки ай ваёра хубтар ай маҳсулотҳои хориҷара мисол ай мебелҳои хориҷара беҳтар афзалтар ай. ҷавононро лозим аст ки чунин ҳунарҳои аҷодиро боз ҳам эҳё намуда нозукиҳашро аз устоҳои чирадаст омӯзад, то ин ки бо рафти замон ин ҳунари нотакрор аз байн наравад.